ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбати мо дар ноҳияи Восе. Инҷо ҳавли стяжка кардагӣ, хонаам бо проекти фасони хушрӯи замонавӣ бардоштагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ. хоб дохил ба хонаҳо мешем. иҷа ошхона, анҷомхона, кухни, баня ва дигаро баракӣ кардагӣ. дӯстони азиз, хеле ҳавли агародмондагӣ, ҳавли бо агарод мақсад решотка гирифтагӣ дохил ба хона мешем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. анаи калидори мо дӯстон, як хона, ду хона, се хона, дорои се ҳуҷра. инҷа боз як хона ягакнен мешавад. чӣ хеле мебинед ремонтам фасон хушрӯи замонавӣ. дохил ба хонаи якум мешем. анаи хонаи имрӯзаи мо, хонаи якум дӯстон. тамошо кунен, баъдан адресора бо диққа гӯш кунен. хоб хонара мега бо тамоми чизу чорааш савдо мекунем. ин хонаи дуюм дӯстон. абоизадагӣ, лиёсу часпондагӣ, пардаҳои фасон ба тамоми чизу чорааш хона фурӯхта мешавад. мактаб, мағоза, садик, масҷид мега камтар дуртаракай. дохил ба хонаи сеюм мешем. анаи боша хонаи сеюм. ёкнен чӣ хел хушрӯ. иҷада мебел, телевизор, хонаи хоб. хоб мактаб, мағоза камтар дур мега, анҷомхона, аловхона, ошхона ҳамаш ҳастай. хоб маълумоти бештар баъдан худотон занг бизанед. рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои ватсапи соҳибмулк дар рӯи экрани шумо монда мешавад. занг занед. калидори калони хушрӯ, дорои 6 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷраи фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ ва калидори беҳтарин, ҳавли стяжка кардагӣ, об свет. хулас беҳтарин проект дӯстон. кадомитон мехарен, ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат кунен. нархи хона 350 000 сомонӣ. ҷамоати тугарак, ноҳияи Восе, деҳаи Навбаҳор. ва баъдан чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, агар роӣ кунен ёки омада худмон видеош мекунем, ба зудӣ фурӯшта мегзорем. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. як лайк монен. зинда бошен.